салом алейкум бародаро. ина коми такада кора серкада кора барои иди қурбон. ина марҳамат такои серкои калон. нархошон арзон. ин чиста барои ида. нархошон бошад 10500 сими. муомила мекунем бо дастсафка мекунем. дастсафка аз тарафи мо ройгон. ягон хароб надора, ҳамаш фарбе ягон дард, ягон касал, ягон чи надора. ина комеда дар кор боша, номероро мемонем, занг бизанем. 5-10 мефурӯшем. обши 38 дона. 8-7 серка, дига ҳамаш така.